ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. тамошобинони шабакаи мо, ин мавзӯъ аз китоби асосҳои тарбияи фарзандон гирифта шудааст. барои дастрасӣ ба ин китоб ба шабакаҳои мо обуна шуда аз шабакаи телеграмии мо дархост кунед. ин зуҳур яке аз зиштарин падидаҳои паҳншуда дар миёни кӯдакон ва ҳамчунин дар доираи дур аз тарбияи исломӣ ва пойбандӣ ба Қуръон аст. сабаби зуҳури ин мисоли бади падару модар ё дӯстон аст ки кӯдак аз онҳо дашном ва таҳқирро мешунавад. аз ин рӯ кӯдаке ки бетаваҷҷӯҳ мондааст дар дасти дӯстони вайроншуда дар кӯча ба воя мерасад ва табиист ки дашномро аз худ мекунад. бинобар ин волидайнро лозим аст ки барои фарзанд намунаи беҳтарин бошанд, аз дашном ва таҳқир дурӣ ҷӯянд, ӯро ба ибораҳо ва гардишҳои зебои гуфтор одат кунонанд. инчунин кӯдакро аз муҳити зишт ва дӯстони бад нигоҳ доранд, то ки ӯ ба онҳо монанд нашаванд ва камбудӣ ва нуқсонҳои гуфтори онҳоро идрок намоянд. натиҷаи ин фосиқӣ аст ки дар навбати худ шахсиятро нобуд мекунад, пас иззату эҳтиромро аз даст мебарад, баъд дар байни мардум нафрат ва хашму ғазабро меоварад. аз ин лиҳоз бояд ба кӯдакон матнҳои шаръиро омӯзонид ки сухани зиштро манъ мекунад. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд, дар ҳақиқат инсон бо лаънат кардани падару модараш гуноҳи кабира содир мекунад. мардум пурсиданд: эй расули худо саллаллоҳу алайҳи васаллам, чӣ гуна шахс падару модари худро лаънат мекунад? гуфтанд: ин метавонад чунин рух диҳад ки агар ӯ падари касеро дашном диҳад ва вай падари ӯро ҳақорат кунад, ва агар ӯ модари касеро дашном диҳад ва вай модари ӯро ҳақорат кунад. ва ҳамчунин фармуданд: чунин мешавад ки мусалмон он чизеро мегӯяд ки худоро ба хашм меорад, ҳатто фикр намекунад ки маҳз ҳамин ӯро ба дӯзах мебарад. ва инчунин пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: муъмин наметавонад мардумро бадном ва лаънат кунад ва набояд дағал ва бешарм бошад. волидайнро зарур аст ба фарзандонашон омӯзонанд ки ахлоқ қонунҳои ислом, яъне қонунҳои шариат аст ва махсусияти он дар он аст ки ин амри Аллоҳ аст ва худ аз худ зебо ва зишт нест. барои ин ахлоқро дар асоси ақида тарбия кардан лозим аст, на ин ки ба ахлоқи ғаразнокии ғарб табдил гардонидан. дар ғарб муносибатҳои байни одамон чӣ дар дохили кишвар ва чӣ дар хориҷи кишвар дар асоси ахлоқи муқобил сохта мешаванд. масалан, рӯякӣ ба он пайравӣ ва риоя мекунанд ва аз тарафи пинҳонӣ бошад, дар сурати набудани масъулият ва назорат аз пайравӣ намудан ба он даст мекашанд. чанд маротиба рӯй додааст ки дар шаҳр агар барқ қатъ шавад, одамон ҳамон замон ба ғоратгарӣ машғул мешаванд. аз ин рӯ ислом ба беҳтарин ахлоқ таваҷҷӯҳ зоҳир намуд. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам фармуданд: ман барои комил кардани ахлоқи некӯ фиристода шудаам. ва ҳамчунин фармуданд: вазнинтарин чиз дар тарозуи рӯзи қиёмат худотарсӣ ва ахлоқи некӯ хоҳад буд. ва ҳамчунин фармуданд: мукаммалтарин имон ба он муъминон аст ки беҳтарини хулқро соҳибанд. ин қимат дар соҳаҳои таҳсил, варзиш, тандурустӣ, иқтисодиёт яъне бизнес, дар омода намудани кӯдакон ба касби ояндаашон аз ҳунармандӣ то профессор ташаккул меёбад. аз ин рӯ тарбиятгарро лозим аст ки ба ҳамаи ин соҳаҳо диққат диҳад.